ябо набинем ки хеле фиш кунӣ ки ту қаддаҳаи соқе надорӣ иҷа гап дар сари дига чӣ буд ӯ келина дастша ҷорӯб зада маамро просто гирифтум хайвай духтари гӯро даёхе фаҳмондумша ки ине хеле кардан дар кора ки дуромадӣ ма дасти ӯро надидам чӣ зада буд чӣ хешид ҳами ҷорӯб дар дастат буд ами ҳавлинора ҷорӯб қатӣ меха май дар уфте сода буди ма анамира дидам ансинф мушк шоха штири сафеда дидӣ ма штири сафеда надидам ансинф ма я штири сирха дидам анамеха истаге я штири сиёи дига меха майда кадар уфте сода меха барги хазонар уфте сода инира ма дидам ансинф шоха ами фуштага я ҷо бину ку маззата мегирезонӣ маззама мен чӣ маззама мегирезонӣ чӣ маззама мегирехтон маззата мегирезонӣ ма набинута ба я шарт намебинӣ ба я шарт чӣ шарт як сол қарса суроғ намекунӣ